дар шаҳри бохтар даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аз оғоз гардид. тибқи иттилои масъулон 1221 нафар аз шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ба даври вилоятӣ роҳ ёфта барои дарёфти роҳхат ба даври ҷумҳуриявӣ аз рӯи 6 номинатсия байни ҳам рақобати зеҳнӣ мекунанд. шурӯъ аз 19 август даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст барои иштирокчиёни минтақаи бохтари вилояти хатлон дар маркази маъмурии вилоят шаҳри бохтар оғоз гардид. аз 1221 нафар ғолибони даври ноҳиявӣ 731 нафар маҳз ба шаҳру ноҳияҳои ин минтақа рост меояд. дар 6 симхона 6 номинатсия озмун рафта истодааст. мо кӯшиш намудем ки дар ҳар як симхонаи доир намоем ки тамоми шароитҳо муҷаҳҳаз бошанд ва довталабону аз ҳайати доварон ба ягон мушкилӣ дучор нагарданд ва бо боварии комил гуфта метавонем ки даври вилоятии озмун дар минтақаи бохтари вилояти хатлон дар як сатҳи зарурӣ доир гардида ғолибони озмун муайян ва мукофотонида мешаванд. дар рӯзи аввали баргузории озмун иштирокчӣ аз ҳама хурсол донишу маҳорати худро дар назди ҳайати ҳакамон санҷиданд. осия ҷураева хонандаи синфи панҷум аз шаҳри бохтар аллакай соли дуюм аст ки дар чунин озмуни бонуфузи ҷумҳуриявӣ дар номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ширкат меварзад. мегӯяд ки тайёрияш ҷиддӣ буда маҳз бо шарофати ин иқдоми хиратмандонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон меҳраш ба китобу китобхонӣ афзудааст. лозим ба қайд аст ки дар номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон шумораи бештари иштирокчиён аз китобҳои хондаи худ нақл мекунанд. ман дар номинатсияи адабиёти кӯдакон наврасон ва осори шифоҳӣ дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар даври сеюм иштирок кардам. ман зиёда аз 140 китоб, 120 чистон, 160 афсона, 170 ҳикоя, 110 зарбурмасал, 60 тезгӯяк ва 215 латифа аз бар намудам. ҳакамони даври вилоятии озмун аз ҳисоби шахсиятҳои шинохта, шоирону нависандагон, олимону донишмандон, устодони донишгоҳҳои олии соҳавӣ интихоб шуда ба баромади ҳар иштирокчӣ диққат медиҳанду арзандатаринҳоро ба даври ҷумҳуриявӣ пешниҳод мекунанд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сол ба сол сатҳу сифати озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аз боло рафта савияи дониш ва миқдори китобҳои хондаву пораҳои аз ёднамудаи иштирокчиён ба тадриҷ меафзояд. ин ҳолат шаҳодати ба китобу китобхонӣ майлу рағбат пайдо намудани ҳамаи қишрҳои ҷомеа мебошад. Это мой второй год, как я участвую в конкурсе «Фуруғ субҳи донои китоб аст» в номинации «Всемирная литература». В прошлом году изученные мной произведения были лишь на русском и английском языках, но в этом году я подготовился более тщательно, и в этом году мои произведения на таких языках, как русский, английский, китайский, японский, корейский и тайский. ман хурсандам ки дар ин озмун иштирок мекунам ва аз пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдорӣ мекунам ки чунин озмунҳо барои мо ташкил кардааст. дар шаҳри бохтар озмун то санаи 26 август идома хоҳад ёфт. метавон гуфт ки ҳамаи иштирокчиёни даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар минтақаи бохтари вилояти хатлон бо омодагии ҷиддӣ омодаанд. пас аз чанд рӯз аллакай ғолибони даври вилоятии озмун низ муайян гардида дар қатори беҳтарин китобхонҳо аз дигар шаҳру ноҳияҳо дар қисмати ниҳоии озмун рақобатро идома медиҳанд.